14 августи соли равон аз ҷониби ширкати қуллаҳои тоҷик дар мавзеи сайёҳии кӯҳнавардии Москвина нахустин лагери кӯҳнавардӣ бо дорои шароит ва хизматрасонии муосир таҳти унвони қуллаҳои тоҷик ифтитоҳ гардид. Бо назардошти он ки то расидан ба лагери мазкур роҳи заминӣ мавҷуд нест, масъулин парвози чархболро ба роҳ монданд. Наша компания будет заниматься полным спектром оказания услуг для альпинистов. Это встреча в аэропорту Душанбе, международному аэропорту. Логистика до аэропорта Джиргаталя, Лахша. И получается, уже в самом аэропорту Лахша альпинисты будут садиться в вертолет. Вертолет будет перевозить их на эту поляну. Тибқи иттилои масъулин, сохтмони лагери қуллаҳои тоҷик аввалҳои моҳи июли соли 2020 шурӯъ гардид ва дар як муддати кӯтоҳ бо заҳмату талошҳои зиёди мутахассисону масъулин ба як мавзеи зебои сайёҳати кӯҳнавардии нотакрор табдил ёфт. Нахуст дар мавзеи Москвина майдончаи фуруд омадани чархбол сохта шуд, ки дар он имкони фурудоӣ бехатар буда, интиқоли бор ба маротиб зиёд аст. Барои муҳайё намудани шароити будубош дар ин мавзе бо истифода аз роҳи ҳавоӣ 150 тонна масолаи сохтмонӣ оварда шуд. Те, кто были задействованы в строительстве этого лагеря, должны были перевозиться на вертолете. Это, во-первых, очень тяжело и достаточно дорогой вид работы получается, потому что порядка 150 тонн строительного материала в течение 40 дней мы перевезли на вертолете. Баҳри таъмини парвози бехатар бо аэронавигатсия системаи алоқа насб карда шудааст, ки айни замон дорои мавҷи маҳворавӣ мебошад. Установлена радиостанция коротковолнового диапазона, это для связи с Таджик аэронавигацией, куда мы передаем фактическую погоду на поляне Москвина. Это нужно для вертолета. Мы передаем 9 параметров. Дар ин давра ҳамзамон баҳри будубош ва табобати кӯҳнавардон, роҳбаладон ва кормандон бо истифода аз масолаи сохтмонии металлоконструксионӣ бинои наву замонавӣ бо дорои 100 кати хоб сохта шуд. Дар ин баландӣ бо тасаввур кунед ҳозир барқ 24 соат дар як шабонарӯз кор мекунад барқ. Ба бахотир ки барқ аз офтоб гирифта мешавад, баъд оби гарм аст инҷо, ҳатто ҳаммом дуруст карданд. Дар ин хонаҳо хеле шароитҳои хеле хуб муҳайё шуданд, ки ман бовар кунед дарагон ки лагерҳои байналмилалӣ надидам. Дар дохили бино ҳамаи шароити маишӣ аз қабили ошхона, ҳуҷраҳои истироҳатӣ, ҳаммом, ҷои шустушӯи либос, ҳуҷраи тиб ва дигар шароити лозима муҳайё карда шудааст, ки ҷавобгӯи меъёрҳои байналмилалӣ мебошад. Дар лагери қуллаҳои тоҷик кору фаъолият мекунам. Барои ёрии аввалин расондан дар ин ҷо тамоми таҷҳизоти тиббӣ муҳайё карда шудааст. Ҳоло бинои мо дар ҳолати хуб қарор дорад. Мо айни замон тайёр ҳастем барои қабули меҳмонон. Аз масофаи 500 метр кашидани хати оби нӯшокӣ, насби панелҳои офтобӣ ва дастрас намудани муҳаррики дизелӣ ҳамчун эҳтиётӣ аз шароитҳои дигари фароҳам гардида ба шумор мераванд. Ҳангоми корҳои сохтмонӣ 60 нафар сохтмончиёну мутахассисон ва 6 ҳайати ҳавонавардони чархбол ҷалб гардиданд. Новобаста аз шароити кӯҳсор барои сохтмончиён тамоми шароити лозима муҳайё буд. Нафароне ки бори аввал ба ин мавзеъ ташриф оварданд, таассуроти нотакрор доранд. Территория лагеря компактно расположена и обладает всей инфраструктурой для того, чтобы комфортно обеспечить свой отдых в сезоне для альпинистских восхождений. Мавзеи Москвина дар қисмати шарқу ҷанубии ноҳияи Лахш ҷойгир буда, бо дорои табиати нотакрор, кӯҳҳои сарбаафлоки барфпӯш ва имкониятҳои зиёди сайёҳии кӯҳнавардӣ дар ҷаҳон беназир аст. Дар қафои мо қуллаи Исмоили Сомонӣ аст, ки он 7495 метр баландӣ дорад. Ва дар бағали он қуллаи Душанбе, агар дида бошад, қуллаи Душанбе 7007 метр баландӣ дорад. Баъд агар қуллаи сеюм, ки дар мо мебинем, дар самти чапи мо, ин қуллаи Перде Кубрден аст, ки 5780 метр баландӣ дорад. Аз ин бари мо қуллаи Воробьёв аст, ки 5710 метр баланди дорад. Ва дар бағали он як қуллаи сафеди зебо ки аст, он аз 2009 сол қуллаи Озодиро гирифтааст, ки баланди он 6207 метр аст. Алло, назир дар қафои
در این طرف خلای کرژینیوسکی کی 7105 متر بلندی دارد در اونجا است. من شش خلا در گیر دارد طرف ما است. حفظ محیط اکولوژی در مد اولی نظر رهبریت شرکت قله‌های تاجیک قرار داشته، بهر حفظ زیبایی طبیعت این گوشه بی‌نظیر تاجیکستان صاحب استقلال همه طرفه کوشش به خرج می‌دهند. Все условия были созданы для того, чтобы международный турист, приехав сюда, почувствовал все те условия, которые может получить в Непале, или в Европе, или в бывших советских странах. Бо назардошти барои кӯҳнавардон муҳим будани вазъи ҳаво, дар ин мавзеъ дастгоҳҳои ҳавосанҷии рақамӣ насб гардидааст. Хеле муҳим аст, барои ҳам ҳавошиносон муҳим аст. Бад бо алоқаи дигар, алоқаи дигари мо бо чархбол. Вақт чархбол меояд, инҷо мо ба он ҳаворо медиҳем. Мегӯем ки самти шамолро медиҳем, ки хеле муҳим аст барои чархбол. از کدام طرف دارد؟ از این طرف دارد، از طرف سومونی دارد، از پایین، از طرف فرتنبیک دارد. برای دوستداران طبیعت نوتکرار کوهسار باشد، موضع مخصوص با دارای خیمه های موقتی برای از 80 تا 100 نفر مهیا می باشد. در این موضع برای رشد ساحه سیاحی انفراستراکتور مساعد از جانب شرکت مذکور فراهم آورده شده است که در یک وقت می تواند تا 100 سیاحی کوهنورد را با شرایط و امکانات خوب قبول نماید. بهری باز هم شرایطی بهتر فراهم آوردن به کوهنوردان و دیگر سیاحان داخلی و خارجی مطابق نقشه سال 2021 در لاگر مذکور خط علاقه موبیلی و اینترنت تامین کرده می شوند. پس از انجام پوره کارهای نقشوی و مهیا نمودن دیگر شرایط لازمه، لاگر قله های تاجیک در منطقه آسیای میانه بهترین خواهد بود.